салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як мармелоди хонагӣ тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин мармелод ба мо лозимад желатин, шакар ва компот. Дар ин ҷо 500 грамм шакар, 350 грамм компот ва 2 қошик желатин, 18 грамм желатинро мо истифода бурдем. Дар аввал мо желатин, шакар ва компотро якҷоя мекунем, то шакар об шудан омехта месозем. баъд аз он дар болои пилта монда дар ҳарорати паст то желатин об шуданаш якҷоя мекунем ва тез якҷоя кардан мегирем бо қошуқ, барои он ки начаспад. ҳамин хел ки тайёр шуд, об шуд желатин, мемонем ки як бор ҷӯшад. баъдан мо гирифта дар ҳамин хел аз тарелкаҳо истифода бурдем. Шумо метавонед формочкаҳо махсуси ҳаст гирифта истифода бубаред. ва ҳамин хел аз формочкаи холодильник мо истифода бурдем. Боз дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед. дар комментария гапҳои нағз менависед, дастгирӣ мекунед. ҳамин хел мегирем дар холодильник ба муддати 1-1.5 соат мегузорем. ҳамин хел тайёр мешавад. ҳатман тайёр кунед, хеле бомаза, ба кӯдакон хеле маҳбул мешавад. ҳамин хел тайёр шуд, ба ҳама иштиёи тамом. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.